қисме аз иштирокчиёни гранд-слами душанбе дар меҳмонхонаи ҳайат Реҷенси ҷойгир карда шуданд ва чун барои ошно шудан бо шарту шароити варзишгарон ба инҷо омадем, шоҳиди машқу тамрини аъзои мунтахаби ҷудои Фаронса ки дар вазни 57 килограмм Сара Леони баромад мекунад, шоҳиди тамринҳои ин бону гаштем, вале нахост бо мо ҳамсуҳбат шавад, зеро каме вазни зиёдатӣ дорад ва аз лаҳзаҳои охир самаранок истифода бурда машқҳоро пайваста ба роҳ мондааст то ба вазни муқаррарии худ баргардад. мо низ барои ӯ монеа эҷод намекунем ва танҳо ба иштирокчиён барор таманно дорем. Мунтахаби ҷудои Фаронса аз 12 варзишгар, 4 мард ва 8 бону иборат аст. қабл аз оғози рақобатҳо дар меҳмонхона тамринҳои охирро варзишгарон сипарӣ мекунанд. ба ҷуз аз толори таҷҳизотҳо, ҳамзамон онҳо имкон доранд ки дар рӯи татами ҳам машқ кунанд. барои ин дар толори калони меҳмонхона татамиҳо партофта шудаанд. ин мусобиқа барои мо марҳилаи омодагӣ ба чемпионати ҷаҳон аст. соли гузашта ҳам дар ин чорабинӣ ширкат карда будам. таассуроти нек дорам. мардуми бисёр хуб, духтарони зебо, боэҳтиром. махсусан либоси миллии тоҷикӣ ба ман хеле писанд аст. дар тани бонувон қашанг менамояд. Таҷикистон ба пеш! гурӯҳи волонтёрони забондон барои кӯмак ба онҳо ба таври шабонарӯзӣ фаъолият мебаранд. ғайр аз меҳмонхонаи ҳайат Реҷенси, қисмати зиёди меҳмонон дар осоишгоҳи шоҳанбарӣ ҷойгир гардиданд. ман бори дуюм аст ки ба Душанбе меоям. мардуми меҳмондӯстӣ инҷо ба ман хеле писанданд. ба ҳама барор таманно дорам. қасри теннис ва маҷмӯаи обии шаҳри Душанбе барои қабули гранд-слами Душанбе омода аст. чун ба ин макон омадем, ҳамаро саргарми кор дидем. кормандони техникии насбу васли таҷҳизотро ба итмом расониданд. таҷҳизоти рӯшноидиҳии муосир ҳам истифода хоҳад шуд ва дар маросими кушодашавӣ барномаи рангини фарҳангӣ меҳмононро интизор аст. бо дастгирии президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоҳир омодагиҳо 2 ҳафта қабл оғоз шуда буданд. имрӯз аллакай корҳо хотима ёфтанд ва мо гуфта метавонем ки Душанбе барои қабули Гранд-слам 2025 дар сатҳи баланд омода аст. рӯзҳои 2, 3 ва 4 май ин толор шоҳиди рақобати 233 варзишгар аз 27 кишвари дунё дар 14 вазн хоҳад шуд. бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ, раиси Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоҳир пайваста дар шаҳри Душанбе мусобиқаҳои Федератсияи байналмилалии ҷудо баргузор мегардад. имсол ҳам ҷудокорони зиёди сайёра ба кишвари мо омаданду рақобатҳои ҷолибу диданӣ нишон медиҳанд ва як иқдоми хуби раиси Федератсияи ҷудо он аст ки даромад ройгон мебошад. аз ҳама мухлисон даъват мекунем ки барои тамошои рақобатҳо ба маҷмӯа ташриф оранд. боварӣ дорем ки ин мусобиқа ҳам мисли чорабиниҳои дигари сайри ҷаҳонии ҷудо ҷӯшу хурӯши зиёдро ба миён меоварад ва он дербоз дар ёди мухлисон нақш мебандад. фонди ҷоизавии мусобиқаи гранд-слами Душанбе 154 000 евроро ташкил медиҳад. ба нафароне ки зинаи аввалро ишғол мекунанд 5 000 евро, ба нафароне ки медали нуқра ба даст меоранд бо 3 000 евро, 2 нафари зинаи сеюм дар ҳар вазн бо 1500 евроӣ қадрдонӣ карда мешаванд. ногуфта намонад ки дар ҳамаи категорияҳои вазнӣ довталабони асосӣ маҳз паҳлавонони кишвари мо маҳсуб меёбанд. умед дорем ки аксари ҷоизаҳои ифтихорӣ дар ватани мо боқӣ мемонанд.